салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як хӯрок тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин хӯрок ба мо маҳсулотҳои зелин лозим аст. Гӯшт, картошка, пиёз, переправа, намак. 1 кило картошка, 3 дона пиёз. Мо дар ин ҷо 2,5 килограмм гӯштро истифода бурдем. Дар аввал мо картошкаро ҳамин хел реза кардем калон. Дар рӯғани гарм ба муддати 5-7 дақиқа бирён кардем. Бардоштем, пас он гӯштро ба муддати 15-18 дақиқа бирён мекунем. Пиёзҳоро бошад ба ҳамин тарз реза мекунем. Гӯштро дар ин ҷо мо бардоштем ва равғанро мо ба миқдори зиёдашро гирифтем ва гӯштҳоро бошад гашта меандозем ва аз болояш переправа ва каме намак мепошем. Мо дар ин ҷо гӯштҳоро аллакай намак кардагӣ, пиёзро меандозем, каме намак ва каме переправа мекунем. Картошкаро бошад намак накардагӣ меандозем ва каме намак, каме переправа мекунему даҳони дегамонро маҳкам мекунем ба муддати 30 дақиқа. Дар оташи паст мегузорем ки бипазад. Ҳамин хел тайёр шуд. Хеле мулоим ва хеле бомазза. Ҳатман тайёр кунед. Дӯстони азиз, дар канал обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Ба ҳама иштиёи таом.